масъулони вазорати молияи тоҷикистон хабарҳо дар мавриди узрхоҳии масъулони ин ниҳод аз корхонаи алюминиуми тоҷик ё талкоро рад карданд. рӯзи 27 январ дар нишасти хабарие онҳо гуфтанд ки вазорати молия коре накардааст ки боис ба узрхоҳӣ бошад. бигем ки сатҳи баҳсии байни кормандони оддӣ буд, ин на вай буд, вай расмии вазорати молия буд. ин барои ҳамин ин ягон вай набуд. аз ҳамин сомонаи вазорати молия хай гирифтанд, гуфтанд ки ин чизе ки ба таври бигем ки баҳси ваёе ки барои якдигара фаҳмондагӣ буд, на бигем ки изҳороти расмии вазорати молия дар мавриди ҷой доштани ҳамон қадар зараре ки дар матбуот нишон дода буданд. дар охирҳои соли гузашта дар вебсайти вазорати молияи тоҷикистон гузорише чоп шуд ки аз ширкати талко барои фаъолияти зараровараш интиқод мекард. дар матлабе ки аввали моҳи октябри соли гузашта дар вебсайти ин ниҳод нашр шуд, таъкид гардидааст ки талко дар солҳои 2010-2015 ва нимсолаи аввали 2016 ҳудуди 1 миллиарду 100 миллион доллар фоидаро аз давлат пинҳон кардааст. ба иддаои ин гузориш талко ширкати офшории талко менеҷмент лимитед ки ҳуввияти моликонаш ошкор нашудааст, барои коркард ва истеҳсоли 1 тонна алюминий ба талко $500 амрикоӣ пардохт мекунад. мақомоти вазорати молия гуфтанд, аз ин гуна доду ситат талко аз истеҳсоли ҳар тонна алюминиум тақрибан $100 зиён мебинад. баъдан дар посух ба ин моҷаро ширкати талко вазорати молияро дар бархурди ғайрикасбӣ ба масъалаи марбут ба самаранокии фаъолияти ин корхона айбдор кард. дар як изҳороташ рӯзи 27 октябри соли гузашта талко гуфт бо интиқоди ахири вазорати молия розӣ нест. дар посухи расмии талко гуфта шудааст ки хулосаи ин сохтор нисбат ба ширкат воқеияти ҳолро дар шароити буҳрони молиявӣ ва иқтисодӣ баён намекунад. рӯзи 3 ноябри соли гузашта вазорати молия аз вуҷуди иштибоҳи фанниву омили инсонӣ дар ҳисобу китоби кори корхона хабар дода ва гуфта буд иддаои қаблияш дар мавриди гӯё аз чашми давлат пинҳон мондани беш аз 1 миллиард доллари талко саҳви кормандони ин вазорат аст. шодмон ятим, мардони муҳаммад, озодӣ, душанбе.